Ин ҳам 15-умин мусобиқаи байналмилалии теннис баҳри дарёфти ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ки чанде пеш дар шаҳри Душанбе поён ёфта буд. Мусобиқаи мазкур ба варзишгарон имкон медиҳад холҳои байналмилалиро гиранд ва дар рейтинги осиёӣ холҳои зиёдтар гиранд, ки тавонанд ба дигар мусобиқаҳои таҳти баланд иштирок кунанд. Имрӯз ки 15-умин мусобиқаи байналмилалӣ аз рӯи намуди теннис байни варзишгарон, наврасон, ҷавонон баргузор гардида истодааст, ки дар чорабинии мазкур имрӯз зиёда аз 120 нафар варзишгарон аз 13 давлати рӯи дунё дар ин ҷо ҷамъ омаданд, ки баргузории чунин як чорабиниҳо барои варзишгарони касбӣ риштаи теннис имконият медиҳад, ки маҳорати малакаву маҳорати касбии худро, ки дар ин ҷо имконият фароҳам оварда шудааст, нишон дода ва дар оянда барои иштирок дар чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ омодагии ҷиддӣ бинанд ва парчами давлати миллати Тоҷикистонро баланд бардоранд. Иштирок дар чунин мусобиқаи бошукӯҳи байналмилалӣ барои ҳар варзишгар албатта ки хотироти мусбиеро дар миён гузошт. Я занимаюсь теннисом уже 6 лет, и на президентских турнирах я уже хожу 4 года. И на этом турнире у меня план победы и разных игр, чтобы игра была красивой и замечательной. بازیکنهای خوبی از کشورهای خوبی شرکت کردن تو این مسابقات و سطح مسابقات خوب بود. امیدوارم که مسابقات بیشتری برگزار بشه، چون به ما نزدیک، کشور همسایه ما هست، هم زبانیم با هم. امیدوارم که از این مسابقات بیشتر باشه. На прошлой неделе тоже играла турнир, заняла два первых места в одиночном и в парном разряде. Сейчас буду играть еще. Мне вообще очень нравится Таджикистан, мне очень нравится организация. Огромное спасибо то, что устраивают такой турнир. Огромное спасибо президенту. В этом виде спорта я 4 года, и здесь, вот в Душанбе, в Таджикистане, я первый раз тут. Мне очень нравится этот город и сам турнир. Proud to represent my country. Ифтихор мекунам, ки ин ҷо кишварам Амрикоро намояндагӣ мекунам. Талош мекунам, ки омодагиҳои худро беҳтар кунам ва дар оянда натиҷаҳои хубе дошта And to бошам. Win next year. And to try to win this year. Дар ҳоле ки варзишгарони кишварҳои хориҷ дар мавриди омодагиҳо ба мусобиқа ва шарту шароитҳои будубош дар кишвари мо аз назарҳои некбинонаи хеш гуфтанд, варзишгарони ҷониби Тоҷикистон низ вақти суҳбат бо мо ҳадафҳои хешро пинҳон нагузоштанд. Ҳар соле ки мо мусобиқаро баргузор мегардонем, рӯз ба рӯз ҳар як сол варзишгарони мо беҳтар ва беҳтар шуда истодаанд. Сол ба сол бениҳоят варзишгарони бақувват омада истодаанд ва варзишгарони тоҷики мо ҳам бошанд, хеле кӯшиш карда истодаанд ва боварӣ дорем, ки парчаи моро ба боло мебардоранд. Я участвую в турнире Кубок Президента уже третий год. Я тренируюсь с 5 лет. Это уже все летние каникулы. Я по утрам также приходила и тренировалась, когда другие отдыхали. Это в прошлом году я заняла первое место в разряде одиночном и в парном разрядах. В этом году я также хочу получить первое место. Ба таври рамзӣ 15-умин мусобиқаи байналмилалии теннис барои дарёфти ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари мусобиқаҳои дигари бонуфузӣ дар кишвари мо доир шуда аз маросими бошукӯҳи кушодашавие иборат буд. Пас аз суханронии роҳбарони ниҳодҳои варзишии кишвар, иштирокчиёни ин маросими хотирмон шоҳиди барномаи кӯтоҳи фарҳангие гардиданд, ки ба фазои идонаи мусобиқа манзараи дигар бахшид. Мусалмонӣ надорӣ, азизҷон, ҷигарҷон, диле, диле, диле ҷон, азизҷон, ҷигарҷон, диле, диле, диле ҷон, диле, диле, диле ҷон. Дар рафти рақобатҳои инфиродии ин мусобиқаи байналмилалӣ, чӣ тавре мушоҳида шуд, аслан пештозии варзишгарони Қазоқистону Ӯзбекистон зиёд ба чашм мерасид. Аз миёни варзишгарони тоҷик бештар аз ҳама баромади ракеткаи якуми Тоҷикистон миёни духтарон Аниса Яҳёева диққати ҳамагонро сӯи хеш кашид. Злата Низомиева аз Ӯзбекистон вақти финали рақобатҳо миёни духтарони то 14 сола ҳарифи қазоқаш София Пакро шикаст дода, тавонист, ки қаҳрамон шавад. Чӣ тавре ишора шуд, бештари мақомҳои ифтихорӣ ва зинаҳои қаҳрамонӣ дар Ҷоми Президенти Тоҷикистон оиди теннис насиби варзишгарони кишварҳои хориҷ гардид. Маросими ҷоизаспорӣ барои ғолибону ҷоизадорон бошад, дар як фазои идона ва тантанавӣ бо иштироки масъулони мусобиқа доир шуд ва чеҳраҳои муваффақ дар ҳузури мухлисони зиёд тӯҳфаҳои арзишманди хешро дастрас намуданд. Дар рақобатҳои инфиродӣ миёни писарони то 14 сола намояндаи кишвари Арабистони Саудӣ Ҳамза Алмансурӣ соҳиби зинаи аввал гардид. Мусобиқа хеле олӣ гузашт. Ман тавонистам, ки баъди пирӯзӣ бар се ҳариф ба финал бароям. Бозии финалӣ бароям мушкил буд, вале ахиран муваффақ шудам. Ҳамчунин дар рақобатҳои ҷуфтӣ зинаи дуюмро ишғол намудем. Дар рақобатҳои ҷуфтӣ миёни духтарони то 16 сола ҷуфти теннисбозон аз Туркманистону Қазоқистон Илима Ҳусейнова ва Влада Кузменко беҳтарин буданд. Хочу сказать, что турнир прошел очень хорошо. Хочу поблагодарить Федерацию Таджикистана, также президента, потому что этот турнир прошел очень хорошо. Хочу также сказать спасибо моей напарнице Владе Кузьменко. Мы заняли первое место. Соперники и судьи, все прошло отлично. Желаю, чтобы следующие также игроки приезжали и выигрывали турниры. Турнир прошел хорошо. Я хочу поблагодарить федерацию, хочу поблагодарить моих напарников, хочу поблагодарить Лиму. Беҳтарин теннисбози тоҷик миёни духтарон Аниса Яҳёева бошад, дар ин мусобиқа тавонист, ки дар рақобатҳои инфиродии то 16 сола зинаи сеюмро ишғол намояд. Ӯ ҳамчунин бо ҳамроҳии Сайёра Раҳматуллоева дар рақобатҳои ҷуфтии духтарон ба зинаи ифтихории дуюм расид. Мы взяли второе место в парном разряде, а также я взяла третье место в одиночном разряде. Я не знаю, почему я взяла это место, может, у меня как-то не получилось, был не мой день. Но надеюсь, к следующему году я получше подготовлюсь и займу первое место и подниму имя Таджикистана. Мы получили вместе второе место в парном разряде. Это был очень незабываемый опыт, но мы постараемся в следующий раз получить первое и поднять флаг Таджикистана на первом месте. Дар рақобатҳои ҷуфтӣ миёни писарони то 16 сола варзишгарони қазоқу қирғиз Мусо Нурислом ва Атай Асеинов ба гирифтани зинаи аввал даст ёфтанд. Клименти Рудницкий ва Алшихан Муҳаммадқалӣ аз Қирғизистон дар зинаи дуюм қарор гирифтанд. Атай Асеинов ҳамчунин дар рақобатҳои инфиродӣ ба гирифтани зинаи аввал шарафёб шуд. Турнир прошел хорошо в одиночном разряде, а также в парном. В парном мы вместе с Атаем забрали турнир, выиграли турнир, первое место. В одиночке тоже неплохо сыграл, пятое место, хорошо. Был проведен хорошо. В одиночном разряде я занял первое место, и в паре вместе с Мусой мы заняли тоже первое место. Дар рақобатҳои ҷуфтӣ миёни писарони то 14 сола бошад, теннисбози қирғиз Бакай Асеинов бо ҳамтои узбекаш Донг Сон Ким ба гирифтани унвони қаҳрамонӣ даст ёфт. Турнир прошел хорошо. Я занял второе место в одиночке и вместе со своим напарником первое место в паре. Ну, в одиночке я занял седьмое место, а с моим напарником я занял первое место. И спасибо большое организаторам за такую организацию турнира. Боиси ёдоварист, ки мусобиқаи байналмилалии оиди теннис миёни наврасон барои дарёфти Ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бори нахуст соли 2005 доир шуда, аз соли 2021 инҷониб ба тақвими мусобиқоти Федератсияи байналмилалии теннис ворид гардидааст. Маҳз ҳамин омил имкон медиҳад, ки теннисбозони меҳан низ дар оянда баҳри ишғоли зинаҳои баландтаре талошҳо ба харҷ диҳанд, то мавқеи хешро дар радабандии қорравӣ беҳтар намоянд.